Так, так, так. Давай. Ассалому алайкум, раис. Ва алайкум. Шумо аз шумо. Давай, давай. Ман аптеки 36 пеши профсоюзанде. Хоб. Шинохтедми? Ҳамун гӯяд, якта аптеки майдон салеку калонтарки васил мекидаги. А. Якта документа, илтимос, якта имзо монтед. Не, намешад. Ҳамон ҷои шумо ба ҳамон сертификатон мувофиқ ҳамон намешад. Имкони намешад. Ҳозир гӯяд, бо мӯйлам диги, ман гӯяд, танги ки розига росташ ман бира. Ҳамда як васил пеш. Бор бародар, ҷоши иваз кунед. Аптеки калон кар намешад. Ҳамон ҷои минтақи шумо ҳам мувофиқ. Абедаку, илтимос, якта ҷо имзо монтед. Намешад, намешад. Илтимос ку, раис. Намешад. Абедаку, якта илтимос. Намешад. Агар ягон хизмат шуд, аптека маълум. Ва ман ҳам ту кунам, ҳама аптека хизмат мекунам. Камолот сразу би. Намешад. Неме. Не. Якта илтимос, Не, раис. не, намешуд, ман мекунам. Намешуд. Ягон илоҷаш ҳай кушуд ҳамда. Не, не, илоҷаш бошад, ман мекунам сразу худам. Якта илоҷаш ҳай кунед, ҳамин як вай кунед, бошад, хеле на. Вай незагим гирид, илоҷи зиёда наша, якта имзоча. Ин зе? Ин ва подарка солгари. Ин пулми? Не, подарка солгари. Шумо он взятка додасидми? Не, не, не. Шумо корманди хадамоти генседу взятка додасидми? Не, не, раис. Ман взяточник монамми? Раис, ман подарка. Ман взяточник монамми? Не, охи, раис. Буро гумша. Раис. Буро, буро. Ашура афиқтон фуроид. Дигар намеё, буро. Мебахшид, раис. Буро, аптекда фақат рафта сахт мекунам, буро. Бехудаш, мен якта илтимос. Буро, буро, офицерам. Набинам дига. Умуман сертификатро мегирам, фаҳмидими? Не, мебахшид, раис. Буро, буро, офицерам анҷа. Илтимос ку якта. Буро, буро. Аби. Буро, офицерам туба. Аби, тамин. Буро, нарас курба, буро.